салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, дар навори имрӯза мотоблокҳо аз даруни магазини обиам баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. бародарои азиз, бахшишаи ҳамаи шумо ки шумо чизот ва дар WhatsApp роӣ кардем, дар реклама мондагиш нестем. камакак бародарои азиз, кормо бисёрай, бахшишаи ҳаматон бахшиш, кормон камакак бисёрай. иншааллоҳ пагаҳ ё пагайга сар мекунем бо видео партоира. фақат шумо дастгирӣ кунед ва касоне ки чизе реклама кардан мехоҳед, мақсад ягон реклама кардан мехоҳед, бо нархи арзон иншааллоҳ реклама мекунем. номерои WhatsApp-ум дар рӯи экрана бигире равон кунед чизе ки дар кора. иншааллоҳ бо нархи арзон реклама мекунем, пешкаши мақсад мухлисоё харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои WhatsApp ман равон кунед, мо реклама мекунем. худо нигаҳбонтон, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. инам бегуфта айрасия мотоблокҳоро нишонте баҳри шумо видеоро омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷиқед бародаро. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. мотоблоки светияй 7299 барои килтваса. иш бародаро, ишам светияй 9349 рублай. дар магазини обияй, город Екатеринбург, шаҳри Екатеринбург. иш свети бо калонтаракаш 22990 рублай. бародаро, мотоблоко нархошу, ишам светияй 39990 рублай. иёш светиян. ана иш бензинияй бародаро, 21990 рублай. свети барои килтвасаи дуруни ҷуборои мақсад помидор ё бодринга чизе боша, иёш бо калонтаракшан. иш 37990 рублай. ё бензиниян бародаро, иш 39990 рублай. мотоблоко бародаро, ё бензиниян. иш бо калонтарак 52990 рублай. 52000 бародаро бахшиш. айне бо плукай 6999 рублай. чанд намудан. иш бо барои рӯшқадравак. рӯшқадравия бародаро 15990 рублай. 15000. ина мотоблоко ҳами қаъан ҳайз бо усмша бинем ку боша нархошу. дар магазини обияй бародаро, шаҳри Екатеринбург. иёша намедонам бародаро барои чиям, барои ба фикрам стадионро рӯш карданан. ҳамина нархош вақтон дидаисе. ушна 6399, иш 10890, 14990. и дигариш 23990 рублай. иш 32990 бародаро. иш бо калон 57990. иёш намедонам барои чиям бародаро бахшиш. хай кадмет ки медонед дар комментария бинависед. ман рости гап намедонам ки барои чиям. ина иёш бо 79990 рублай. ё барои чӣ бошанд? ба фикрам бароям стадионро рӯш карданам. барои стадион.
иш 16890 рублай. иш бензини бародаро, иш ҳам бензини 21090 рублай. иш ҳам бензини 26290 рублай. иш ҳам бензини бародаро 27490 рублай. ёро ба худу намедонам бародаро азиз бахшиш намедонам барои чиянд. барои алафтиравӣ ва стадионро ришкаанай ман болода навистагӣ будааст 28390 рублай. иш 31790 рублай. иш 31990 рублай. иш 34890 рублай бародаро. иш 36390 рублай. бода у парош калонторошан. Калонош бо қиматаран. иш 38990 рублай. иш 41990 рублай. 44390 рублай. бародаро нархошо ҳака бародарои азиз ин нархоша худтон бинед. иш 29990 рублай. 21690 рублай. ин дигари ёш бародаро ёш бо калонтаран. нархошо 18790 рублай. 14990 рублай. 12990 рублай. ёш майдан. Нами мотоблокое ки ҳамёро нишон то додем бародаро ҳамон упаковка кардаги тиёран. Карокошу майдаҳа коробка дазадагӣ ҳои мини меравам. ина ёш бародаро бензинпила 11090 рублай. 14990 рублай. 18490 рублай. 15990 рублай. ин бародаро нархошуна истагиянд. 10690 рублай. 9490 рублай. 8599 рублай. 5899 рублай. ин нархошу ҳамашуна истагиянд бародарои азиз. то 4000 ҳаст. 4499 рублай. ин нарх навошо.